ама как то як соли пеш то ҳаминҷа омаданад як борамон ба хотир биёрида падару модарат чӣ кор мекарданд ё чӣ кор мекунанд? Мадарам гузаштагӣ. Падарат чӣ кор мекунад? Падарам Русия. Дар Россия. Дар инҷа дар тарбия кӣ будӣ? Кӣ шумоя тарбия мекард мисол? Ман? Дар куҷо? Вақте ки падарат дар Россия буд, шумо қати кӣ зиндагӣ мекардед? Ман қати модарам. Модарат моиндарат кати. Фаҳмо моиндарат кати. Дар хона чанд, дар оила чанд нафар? 5 нафар. Ҳама аз як падару модар ё аз 4 та бача ва як духтар аз модари худам ва як бача як духтари дигар аз модаранда. Синфи чанд? Синфи 10. Дар мактаб чӣ хел мехондӣ? Сол. Баҳо чӣ хел буд? Меша нормал. Нормально буда. Чӣ орзу дорӣ? Орзу дорам мебарам мехонам духтур мешам. Худата нағз мебинӣ? Бале. Барои чӣ? Барои чӣ худата нағз мебинӣ? Барои ин ки одам ба ёд омад бояд худашро дӯст дорад ва модару ватани худашро бояд дӯст дорад. Модаратро дӯст медорӣ? Бале. Ягон бор модаратро дар вақти зинда буданаш хафа кардӣ? Ман 2 сола будам модарам гузаштагӣ. Вообще дидагӣ не. Бисёр узр. Агар ту ягон хӯрок наёбӣ ҳамин рӯз сахт гӯшна монӣ, ягон каса барои хӯрок шуда хафа мекунӣ? Не. Вай одам барои хӯрок шуда ягон кас дигарро ғам натиҳад. Чунки вай шикам одамро ба ҳар роҳ мебарад. Нафсибат одамро ба ҳар роҳ мебарад. Аз пусти шикам шуда одамҳо ба ҳар кор даст мезананд. Меморо дар инҷа тарбия доданд. Дар пушти нафс ба ягон кас ҷангу ҷанҷол кардан дар кор нест. Ба фикри ту одами хуб ҳастӣ? Бале. То чӣ андоза? То чӣ андоза одами дараҷаи баланд. То дараҷаи баланд. Пеш аз он ки ҳамин саволиям ман аз ту узр мепурсам, шояд ҳамон хотираҳои туя дубора бармегардонанд. Лекин сабаби ба ҳамин муассиса омаданат чи аст? Барои чӣ туя ба ҳамин ҷо оварданд? Бо кадом гуноҳ? Гуноҳи бева. Гуфтан дар кор. Барои ман пурра гап зан, барои ки ман намефаҳмам сабаб. Бева ба хонааш бурда гуфт ки хеле хона мере. Ман рафтам ки вай ягон кор карданӣ набудам. Дил ният накардам ман. Вай баромада ҷое рафта баъди 2 минут ё 3 минут омада дар тахта чиз рафта кушод. Хеле омадан коргарои вазораткории дохилӣ. Ман омада гирифтам ҳамон хона. Вай зан чанд сола буд? 35. 35 сола буда. Дар ҳамин 15-16 соли умрат ягон бор дар мактаб ягон духтарро хафа кардӣ? Не. Дақиқ? Дақиқ. Ба фикри ту мисол мард ҳақ дорад ё метавонад занро занад? Не, зан ба ҷои модар аст, бояд занро назанад. Мисол чӣ шуд ки ту ба ҳамин роҳ рафтӣ? Барои чӣ ту бо ҳамон зан ба хонааш рафтӣ? Вай худаш ба хонааш буд, гуфти ҳамун чизои хонаро як тараф мемонад, бо меравӣ ба фикр. Ман дил ниятам хел буд. Дил омадам худашам хел гуфт. Ман майли гуфтам. Рафт, ягон кор накардам. Рафта занг зад, чӣ коре кард ва омада маро бурданд хона. Мисол ба фикри ту агар ту умуман гуноҳ намедоштӣ, вақте ки ту мегӯӣ ки ҳамон хел аст, вай чӣ гуфт вақте ки ҳамон одамоя овард? Гуфт ҳамин бача маро кардагим хеле. Яъне гуфт ки ба номусаш таҷовуз кардӣ. Фаҳмо. Агар ҳамон зан бозгӯяд ки кӯмаки ту барои вай лозим аст, ассалому алайкум, ту кӯмак мекардӣ боз? Кӯмак мекардам, як ба дил ният банд. Ягон гуфтанӣ дорӣ ба ҳамсолони худат? Ба ҳамон писароне ки мисли ту ҳастанд? Ба писарон гуфтанӣ дорам ки масалан ба хатогоҳ даст назананд. Бояд ба корҳои хуб машғул шаванд, дарс хонанд, масалан ба ягон донишгоҳи хуб дохил шаванд, ба хеле ҷоҳо намеоянд. Ин қадр гуфтанӣ дорам. Ташаккур.